Бародарои азиз, алё. Оп. Хай, пага саҳар, акбарҷон. Мо то соатҳои 12-ра. 11, 12. Биёен, дурда зиндагӣ мекунен ё ки наздикда? Хай, апаҷон, пага биёен, агар не, ғам натиҳен. Наздик бошен, биёен, не ки дур бошен, худтонро ғам натиҳен. Хай, бин, худтон бинен да, апа. Мо ҳамиҷаем. О, мо ҳамиҷаем, биё. Майлиш, хоб. Гулоти. Вайла. Уна шланги ҷои ки Юсуфи но, ака? Шланг ҷои Юсуфи но хеле саршӯакшон. Ой, любой хела мегири, мекаши. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ ҳол дорен, мардум? Созаке, хубаке, тинҷаен? Чӣ гапу хабаро, ай? Ку нависонен ягон чи? Чӣ ба ягон СМС нест? Ай, чӣ ба СМС нест? Ягон комментария набурдареса ку? Может быть, то ҳозир ягон комментария нанависонда бошам. Партофт охи. Вай, нав куштам, партофт, вай охи. Салом алейкум ва О, ина нав шуд. Нав шуд, рав, нав, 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 нав. Салом алейкум. Сози, хуби, бародар, пешравӣ, брат, зинда боше, бародарои азиз. Саломат бошен. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Қулуқ, қулуқ, ҳазор раҳмат. Ака Исмоил, қурутоба бо қурут мекунем? Не, ба чака. Ба чака мекунем қурутоба, чака, чака иними хонагӣ боре кор мухели қатӣ. Салом, ака, ломка шишта эфирда. Ой, дига саросима шидам, давидам ки Муртазо ҳами свети лампочки пишти мана киш тоте. Вале бе ман ҳами экрани телефон мая лаи майкам хат тоза кунам ки чота хира. Салом алейкум. Хоб, хуш омадед. Соз шуд, тоза шуд. Экрану пури хок буда. Салом алейкум, ака, ҳамун усталои шоҳонаро кай ташкил мекунӣ, подписчикот? Иншаалло, усталои шоҳона мешава. Ини бит, скоро видеоша монтаж карисян мебро. Салом алейкум. Ва алейкум бассалом. Салом, ака, иншаалло миём. Гап нест, биё. Биёем, бародаро. Ака, ҳамун устали. Ва алейкум бассалом. Ва алейкум бассалом. Хуш омадем, бародарои азиз. Хоб, чақчақҳои аксияра мекунем, бародаро. Аксияи мо, аксияи ош рафте союзӣ дар корхонаи мо. Ногуфта намонам, ки ош, салат, чой, нимта нон ҳамаш 250 рубла. Ака, тоза кади, хушуш. Кай видеоша не устала хича? Устала хича баъди победитель шудан, касе победитель меша, ҳамон вақт. Оли устала хича накарда, победитель ша аниқ накарда, чӣ хел? Ака, ака, дар эфирам, ака. Ва алейкум ассалом, ака, хунут вайрон шуда, ака. Домка кай эфирда? Э, бача, эфирда. Ака, видеоша не устала. Ранги кайфи. Ай Балҷувон салом ба шумо, Исмоил. Мардуми Балҷувон зинда бошед. Аксия дар кунаш бизан, беномус. Айвони худозада, вай авқотай, авқота чӣ хел дар кунут мезанӣ, маймун? Э, бар падари тарбиятгарат як қобча. Биё, дальше нагӯм. Ҳайвони ту чӣ? Нахо авқота ҳами хеле гӯӣ. Ошай вай, оши паат, оша дар ягон ҷо зада мешида, оша мехӯри фақат. Барзагов, номуш мақсад аю, худаш фақат як барзагов. Гов, иним гов. Ин як чӯ бошаву ҳами гири пода бариша. Барзагови беақл. Дар куҷоя чойхона? Дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморскида. Ай Балҷувон салом, мардуми Балҷувон зинда бошен, саломат бошен. Барои подписчико дохил. Салом, Исмоил брат. Исмоил брат, кай меҳмони шаҳри Бохтар меши? Иншаалло. Исмоил, сози, хуби, тинҷи, саломат, хубай меша, алҳамдулилла. Ака, ҳами ошхона додам ҳаст, бо минус нарай мегум. Ака, бо Приморский арендаи чой беҳад қиматайда ҳастай. Алҳамдулиллоҳ, бародарҷон, ҳастай, хубай, одам дорум, шукр. Одам набоша, ман дар иҷа як сол шуд кор мекунам беҳад. Хоб, сози, Исмоилҷон, нависта меша, алҳамдулилло, раҳмат. Исмоил, сози, хуби, тинҷӣ, мешаз. Чӣ ба уша нахонди, ака? Хондесам ку, аяла. Ваалейкум, айнон бачаҳои Қумсангир, мардуми Қумсангир, салом алейкум. Ба худо, ака, арзон буда авқотот мода, нун, чой, ош 700 рубл мешаванд. Салом аз бачаҳои Симиганҷ. О, мардуми Симиганҷ, зинда бошед. Симиганҷ ай хидма беақл не, ман просто гуфтам. Не, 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 бародарҷон, ҳастай, садай, созай, шукр, алҳамдулиллоҳ, ҳама тарафа хуба. Плохо навистай, почему плохо? Анечка, Анечка, почему плохо? Ака, худо нигаҳбонат, омин. Барои подписчикот кай ташкил мекунӣ, ака? Ҳамуҷа барои подписчико мешава охи. Али Одинаев, салом алейкум. Исмоил, як фалакӣ бихон, брат. Не, одам дорум дар кафем, вай вақтҳои бекорӣ да беодамӣ да хеле мехонӣ. Ҳоли дар иҷа одама охи, чӣ хел мехонӣ вай? Салом, айнан бачаҳои Қумсангир, мардуми Қумсангир, зинда бошед. Салом алейкум, Киргизистан, ҷамоат аҳли сунна. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Исмоил, ҳамун одамои гумшудагиҳоро ягонташа ёфтанд? Алҳамдулиллоҳ, чандтоаш пайдо шуданд, бародар. Аз Панҷакент салом. Ва алейкум барсалом, мардуми Панҷакент. Ака, ма подписаться кардагим, зинда бошед. Мардуми Панҷакент, зинда бошед, мардуми Панҷакент. Исмоилҷон, билетҳои ЖД менависен? Бале, менависем билетҳои ЖДрам. Кида билети ЖД дар кора? Ака, ман мухлиси худтам, зинда бошӣ, мухлиси худам, ба пеш. И ватсап, и телефон кор накаресай, Муртазо, ягон туш а безеб даана минохи. Та билет аз Перм ё Екатеринбург ба, иншаалло, мебинем, бародар. Хоб, бозе мегузарем, бародаро, ссылкара дар канали чизмон мемонем, дар канали телеграммон мемонем. Кадометон ки шабакаи мо дар прямой эфир да хоста мехоҳед бироен иштирок кардан, иними ссылкае ки дар телеграм мондум, иними ссылкада медроен, рост мебиёен телеграми мо, бе ягон мушкилӣ мебиёен, инимҷа чақчақ мекунем. Чорта билет аз Перм, Екатеринбург нависонда, бародар. Барои билет дар ватсапам нависон, бародарҷон, барои билет дар ватсапам нависон, иншааллоҳ, чақучуқша мекунем. Ака Исмоил, ҳамун коргарои пеши кафета чой бар, кам кам худат чой мехӯрӣ. Ов, ҳамиҷа мебиёянд, мегиранд, бародарҷон, кам кам ҳамиҷа мебиёянд, мегиранд ку, брат. Ака, Яндекс Еда қуш мекарди. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил, чӣ хел, саломатиҳо хуб? Чӣ гап, акаҷон? Я раҳи дур омадам, гуфти, ҳамун одаме? Эй, мо ҳама подписчики худо нана. Салом алейкум. Яке компютерам Исмоил нишон метиҳад. Чӣ дорӣ, ака? Тинҷ, раҳмат, шукронаи Аллоҳ, шитем. Ҳамун рӯз як 4-5 кило гӯшт гирифта омадам ку, модар то ҳозира дуо мекунам. Ва худо қасоб як кори хуб кард. Як гӯшти беҳтарин додаш. Як ду маъракача доштем. Раҳмат. Чӣ гап, хабарҳои дигар, хубай охи? Тинҷ, ако, худо ба шукр, меҳнат. Ҳама омадем, нав дам гирифта шитем. Ҷон, соз бошӣ. Ҳамин аудиторияи тоҷик ба ман ҳамаро отписаться кардагӣ, бовар кун. Як аудиторияи тоза, ако, ҳамин мобайни мардума мегӯм, як худат мондагӣ. Мардак баринда, ако, ман ҳамин бачаҳоро раҳгум кардиян, ҳамин бисёри блогеро. Ними одам иша ответ-чапак, қафои одам вайша вай, ҳамин беғайбату беваяш, ҳамин аудиторияи худат. Хизмати мардум ба ҳазор раҳмат, ако. Худованд, гум накунем ҳамин ритмада, мақсад бо чашм нарасам. Ҳа, не, ҳамин ответ-чапаку гапу гапу чап, ҳамин, ако, ранги ҳамон ваё нашавӣ шуд. Ҳамаи 100%, ако, беҳтарин ки. Ба Худо, бовар кун, Исмоил, якта аудиторияи тозаози худат мондагӣ. Бояд ба як биё. Хизмати мардума кароси, ако, беҳтарин, мо фахр мекунем. Бегум омадӣ, вақте наёфтем, хати чинем, чорта чап раҳи дур омад. Ако, ман яке мегузарам ку, ҳамин, бовар кун, ҳамин чанд боре ки ҳамон тараф рафтам, сразу ҳамин зайнит мемонам, медаром дукони худат. Гӯш набошам, ягон чи мехӯрам, набошам, ҳамин майда чайда мекунам, мебиём ки хони ман ҳамин Василеостровский як пробка монам, 1,5 соат, 2 соат мебиём баъд. Зинда бошӣ, брат, биё, ҳатман биё, брат. Худо хоҳад, ҳамин рӯзи шанбе тагои по холӣ мешавад, я мегузарам. Гап нест, гап нест. Коро чӣ коро, чӣ коро буродаи ҳозир? Ако, ман ҳамин ҳозир автобус, ҳамин мусофиркашӣ, баъд як смена мусофиркашӣ мебурам, бо як смена, ду смена таксӣ. Ай, зинда бош, ҷон, биё ҳатман, то охир биё бу. Худо хоҳад, мегузарем, ако, рӯзи шанбе насиб бошад. Рӯзи шанбе план кашидагием, ки рӯи нақшаҳо пеши Исмоил бирем, мерем, худо хоҳад. Ака, ҳатман биё, ҳиҷомарам дорем, ҳиҷома бекор бош, биё ҳиҷома. Худо хоҳад, мерем, гап не, ако, саломат бошед. Хуб, раҳмат, ако. Ҳаминҷа бародарое ки номрои телефони мана пурсидастен: +7 952 225 69 33 номрои телефони мана. Салому алейкум, айнои бачаҳои Диамон, бачаҳои Диамон зинда, бачаҳои Даҳана буда, бачаҳои Даҳана, зинда бошӣ. Исмоил, Худо инсоф диҳад, бо аз дигар блогерҳо вирус нагузарад, алҳолада хубай, саломат бошен. Э, ман бовар ки, зинда боше, қават қават гӯш мегирим, ами гапҳои шуморо мефаҳмам. Шӯхӣ мекунам, шӯхӣ мекунам. Аллоҳ ҳамаш худаш моро, Аллоҳ худаш ҳидоят кунад барои рост. И банда худаш гӯем ки агар ҳидояти Аллоҳ дур шава, любой коро мекунад. Ай ҳама ҷондори безеб ами одам, ай медонӣ на, ай ҳама ҷондори гандаи, хашмгини, бераҳмӣ, ай ҳами махлуқот, ай ҳама ганда одам, ай ҳама махлуқи гандатарину бадтарин одам ба хилқам, ба хилқам, ба хулқам, агар ки Аллоҳ ҳидояташ накунад. Зинда бошен, саломат бошен. Чӣ гап, хабарҳои дигаe? Ай, биёй, камкам биёен эфирда, биёен, суҳбат мекунем эфирда, биёен камкам, бародаро, чорта ҳашта чақчақ мекунем. Ман мухлиси худам нависонда, зинда бошӣ, мухлиси худам, мухлис нашен, бародар шен, бародар. Ака, тез тез эфир кун. Гап нест, иншааллоҳ, иншааллоҳ, мекунем, тез тез эфир мекунем, иншааллоҳ. Ака, ту ай кадом ноҳияи? Ман аз шаҳри Ваҳдатам, ай шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиганҷ. Деҳаи Симиганҷа медонед? Ман айнамо деҳаи Симиганҷам, деҳаи хушчаҳчаи хушбулбулакони Симиганҷ, фаҳмидага. Исмоил, қурутобхона дар Питерай, Москвада неста? Не, не, дар Питерай, қурутобхонаам дар Питерай, Питер да Исмоил қурутобхона. Бале, дар Питер. Салом алейкум, ака, чикрӣ тамом шуд? Вай, ӯ чикрӣ барвақт тамом шуд, е бача. Наход чикрӣ то ҳамқа вақта беста. Чикрӣ барвақтҳои сол буд шуд. Чикрӣ гуфту гапо ягон чизиш намонд. Шикорчӣ, хушомадед, шикорчӣ. Шикорчӣ ки боша? Салом алейкум нависонда. Ва алейкум ассалом. Ҳамаи бародаро, ки салом нависондастем, ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Салом нависта. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Бародар, як спонсор дар кор. Чӣ кор кардани, бародарҷон, спонсор дар кор айта? Спонсор барои чӣ? Сози хуби, ака, меша, алҳамдулилло. Чӣ хеле, бародар, хуби, тинҷи? Ака Исмоил, паноҳи Худо, насиб боша, пага чояш дад мекунем. Гап нест, биёен охи. Аҳа, ана резондем чира. Насиб боша, мега, чояш дад мекунем. Ҷон, устои ҳами даҳани дар, любой время чой дар кор шудтона, биёен, ҳамиҷа дам кара бурдан гирем. Ай, инами чизакотона гирем, биёрем қатитон. Чойдамкунак дорем ку, термуса, қарабоя, чӣ дорем? Э, гап нест. Ай Симиганҷ нависонда. Мардуми Симиганҷ, зинда бошен. Бале, ман ай Симиганҷам. Омади, ака, ё не ҳоли? Э ҳа, ман давно омадагим, брат. Ман ирӯз пага мерам бо. Бародар, адресот ки ҷодан, як хабаргирӣ биём. Любое время биё. Адресом: шаҳри Санкт Петербург, метрои Приморский, Железноводская 68, қурутобхонаи Исмоил. Парная мясо нависондагия, қурутобхонаи Исмоил, таи подвал гуфтиам. Ҷои борам хеле мегам, таи подвал. Ака Исмоил, чӣ акция рафтестай? Ошта акция: 250 рубл ним танон, як салат, як порс ош, як чойник чой, ҳамаш 250 сум. Ман ошхӯрӣ бирам, раҳпулим 2000 меша, скидка меша. Вой, ту 2000 расход куниву биёи 250 сум да ош хӯрӣ? Лучше ҳамунҷа да 2000 расход кун, 10 та ош мехӯрӣ дар ҳамун территорияи худат. Дар Москва заводи пакет кушодем. Эҳе, пакет соз. Хай, инам нағзу пешравӣ. Муборак, муборак, инам пешравӣ. Бародар, биё эфир, биё дар эфир чақчақ кунем ку, нақл ку, чӣ хеле кушоди пакета. Охи, як рекламат кунем охи бизнеста. Пакетҳоро чӣ хеле мекунӣ, чандӣ мефурӯшӣ, чӣ хеле охи? Бо гӯя мардума хабар кунем. Камтар пул дар кора, бародар. А пулу дар кора, пул дар кор боша, ҷура не туда попали. Иҷа ҷои бепуло ай, иҷа ҷои сағирои деҳқон ай, стройка, строительный заниматься мекардаги одамоай. Як ягон пулдор ёфтӣ, бародарҷон, ягон сумдори вазбин ёфтӣ, морам гавзан. Адресоша моидам ройк. Чойник дорем, насиб. Гап нест. Ҷурабека мешиносӣ? Кадом Ҷурабек боша? Зуҳайл Қурбонов. Раҳмат, ака нависта. Ваалайкум раҳмат, саломат бошӣ, ака. Бахшиш, иқа гапҳои хуб дорен, ягон сухани хуб бигӯем барои мардакое, ки заншона барои ягон гуноҳ не, барои бефарзандӣ шуда, ба тарси хонагиҳошон мепартоянд. Ягон чӣ бигӯен, илтимос. Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Ини миқи гап мегӯм. Марам Питердум, як зиёрат мекардем, ака. Зиёрат не, бародар, биё, як аҳволпурсӣ мекунем. Зиёрат, ин зиёрат хуб намешавад. Хеле зиёрат чо калимаи хеле, ака. Зиёрат гуфта чира вохӯриро дар назар дорӣ, бародар? Ягон гапи безеб намегӯм, лекин гуфти ҳамон гапҳои Рамазон мега ку, дидагиам блогера ришои мана мега, бояд ту биё зиёрат кунӣ. Тавба кард. Бия, талерка биё. Муртазо, чизак нестам инҷа. Торт тамом шуд, а? Кусок монда. Апа, чия дар инҷа? Ҳамо духира заказ карда будӣ, карда буд, ай Москва равонаш кардӣ? Не, охи. Кида равон мекунам охи? Дига занг назада, пулша нагузаронда, ки ҷо равонш мекунам охи? Ҳамхе гуфту, дига нагирифт, занг назад дига охи. Қурутоб, қурутоб дорем, қандак нависта. Э, акай Исмоил, чикрӣ нахӯрдум, агарам соли дигарам ждать мекунем. Гап не, олиам вақта дар Тоҷикистон чикрӣ ҳаста охи. Гуфт охи, дидори дӯст ғанимат меган ку. Зинда бошӣ. Ош доставка мекунӣ? Бале, доставка мекунам ош. Салом, акай Исмоил, ман як модари ғариб айранги Куйбеш, 5 сол мешава ҳамин ҷои майнои мо. Ба куйбешиё салом расон, акаҷон. Мардуми Абдураҳмони Ҷомӣ, Куйбеш, зинда бошен. Салом аз номи ман ма бекаребан. Короче, номашам хеле нависондага. Салом аз номи ҳами апашка. Аллои нозанин ҳаматона нигаҳбон бошад, дар касбу кортон барору баракат. Бахтовар, салом, ака, ва раҳматуллоҳи баракату. Исмоилҷон, сози, братҷон, падару модар, фарзандон? Алҳамдулилло, ҳама на. Салом алайкум, шери нар, зинда салом. Раҳмати калон, ака. Шидамиҷа ош доставка мекунӣ? Бале, мекунӣ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Ворис нависонда. Салом, чӣ хеле сози, ака Исмоил? Тоқита монди ку, Исмоил. Как жизнь, как здоровье, брат? Алҳамдулиллах, всё. Ака, Душанбе, Питер, якум число чанд сумай дидан дар ко. Салом, Исмоил, ба пеш, зинда бошӣ. Ва алайкум ассалом. Салом алайкум, шери нар, дар ҳоли ҳам Тоҷикистонда чикрӣ ҳаста? Бале, ҳаста. Салом алайкум, бародар, чӣ хеле ҳами ту маъқули ай ҳамиқа блогеро хона ягон рӯз меом, иншалло. Гап нест, биёем, бародарҷон, омин. Салом алайкум, салом ай Куйбеш, мардуми Куйбеш, зинда бошен. Салом, ҳазор раҳмати калон, ака Исмоилҷон. Акаҷон, ба пеш. Ай моро намехонӣ? Ай шуморо хондесам, бародар. Қуръон чанд пулай? Қуръон ай 1000 рубл сар меша, мебуру мера то севним 4000 рубла. Чанд намуд Қуръон дорум, кадомша мегӯй, ака? Оста оста бихон охи, саросҳада да хондум, ки шуморо дайро кунум навистагитона. Исмоил, умедворам, хеле хубе. Алҳамдулилло, меша, бародарҷон. Акция қурутоб ҳаста? Не, акция қурутоб нест, акция ош рафтисай. Акция ош то рӯзи 30-уми мая: як порс ош, ним танон, як чойник чой, як тарелка салат, ҳамаш 250 рубл. Ҳадаак, бача, дер накунед. Салом алейкум, сози, брат, хуби кор буруд, Аллаҳ баракати, омин. Қуръони калон, ҳарфош калон, чанд пулай? 4000 рублай. Хоб, салом ай Хуросон, дӯстон, мардуми Хуросон, зинда бошед. Мардуми Хуросон, мардуми Аюб куҷо шуд? Аюб намедонам. Аюба ман Аюба надонам, Аюба надонам ман. Муртазо, ҳами телефонта чо дар беззвук мемонӣ ту вешна? Акай Камол, таксист ду бор занг зада. Ҳами телефонта беззвук да намон. Абонент разговаривает по другой линии. Пожалуйста, О, акай Камол, о, лаба, номроро напарфтайта. Охай, ина ҳози ҳамина ҳамиҷа ман гуфтум парто, ҳамина девона напарфта. Ҳози бен, ҳози нарасиди охи, ина ҳози роид мекунам сразу. Ина, ина роид кардум ман, ина ман ними номра, ина ман инами номрда занг, тамом, ина роид кардам. Давай, хуб, майл, давай, хуб. Муртазоро салом бугӯ. Саломаш мегум оли, иншоалло. Муртазо телефонша беззвук монда, 10 одам занг зада, нафаҳмидем. Салом, ва алайкум ассалом. Фаридун, салом, салом, ва алайкум ассалом. Хуш омадем, бародаро, чӣ ҳол доред? Банк. Аз номи бачаҳои Ҳисор, зинда бошед. Ҳамин коргарои банк як хел дӯсти наздик монанд, ба худо, наздиктарам. Мардак бурӣ, дар як рӯз се бор занг мезананд, чор бор занг мезананд, ҳар ҳафта дубора мепурсанд, чӣ хеле созӣ, бо ҳам хушрӯ кара мепурсанд, ки Исмоил Шакаров модариам ҳастай? Бале, ҳаста. Ака Исмоил, як мошенника рӯи навор бировардан дар кора. Кия мошенник? Салом, Исмоил. Э, ака, оштупа дорӣ? Бале, дорум оштупа. Салом ай Шуробод, мардуми Шуробод, зинда бошен. Хоб, бародаро, конкурс дорум, дастгирӣ кунед. Дунёи умед, майли, дастгирит мекунам, зиқ наша. Ҳоли як рекламаи хушруд мекунам. Исмоил, мара як ҳамсинфум як бор қурутоб харид, баъд мара 9 миллион одам даст овозаву дарвоза кадай. Дар ҳолате суми қурутоба дукаса додем. Исмоил, ҳами хели одаморо як насиҳате ки хуб кун. Э, бача, ҳами омаде қурутобхӯрӣ, хай, ҳамун рафиқтон может пул надора охи. Ака, шартай ба ҳами сразу гуфтию гапо овозаву дарвоза куне, ки фалон ҷо қурутобхӯрӣ рафтем, пул надошти чи. Ҳами остак биё, гӯ, ки ака, айн пул надора, тамом, ҷавоб хапудам. Биё дар бехи гӯшум гур зан, рав. Наген, айби ҷуръотона вай накунен, паҳн накунен, ба ҷо кунен. Салом, акаҷон, як хоҳиш доштум. Ман 2 сол пеш дар ФМС як занаки як духтардор, як кулоб, ай Кулоб буд, номаш Марьям. Акаҷоно, мо ҳамун ФМСда шинос шудем, 2 сол гап мезадем, як сол шуд, номерош гум шуда. Илтимос, иҷа ҷои занакковӣ нест. Ака Исмоил, сози, ака, ҷойнамози электронӣ чанд сум места? Рости гап, ҷойнамози электрониро нарх чанд сум боша? Ё 2,5 ҳазора, ё 3 ҳазор, хеле 2,5 ҳазора ба фикрам. Дидан дар короли аёдум биромад. Ай бачаҳои қазоқон, мардуми қазоқон, зинда бошен. Салом ай Шуробод, мардуми Шуробод, салом, салом аз ноҳияи Айнӣ, мардуми Айнӣ, зинда бош. Исмоилҷон, эфирум ҳуй шудаги. Исмоилҷон, эфирум ҳуй шудаги, зинда бошӣ. Шери нар, зери зеби ютуб дорӣ, зеби эфир дорӣ, муносибати хуб мекунӣ бо мардум. Худованд аз шумо розӣ боша, омин. Ака, ба худо, ҳамаи блогерро да худ зулм. Зинда бошем, бародаро. Бисёри баъд таърифу накунен, таъриф зада нашавем. Бо ҳамин одама бисёр таъриф кунӣ, сразу таъриф зада меша, шайтон фиребуш мекунад, кибр дар дилаш ҷо мешава, ба ҳамита бераҳам меша, мера. Барои ҳамин таърифи зиёдтӣ кардан дар кор. Ҳам блогерро таъриф кардем, таъриф кардем, ҳама таъриф зада шуд. Биё, таъриф кунак накунен. Мо як бандаи оддӣ, як инсони хокием, ай лоиқи қадар гапҳои шумо нестем, бародаро. Таърифи беҳуда накунем. Як сағири хуми бинии худ як ганда гап нест. Зад сер карди охи, зиёдтӣ кард, бача, одами бузбала наход, зиёдтӣ кунай пешид. Саломат, салом алейкум, ман худам занакум, акаҷон. А детский дорен, ака? Детский чи ай, бародарҷон? Детский, детский гуфта чиро дар назар дошта бошед? Бачаҳои 64 микрорайон, оҳо, мардуми микрорайон, зинда бошед. 64, телефонбозор. Салом аси мегӯям, во алейкум ассалом. Зуҳайл, Фарруха мешиносӣ? Фаррухи зила камазиста, вай ҳамхизмат ман. Салом ай мардуми Шарора, мардуми Шарора, зинда бошен. Ай Шарора як ҳамкурс дорум, Ваҳобов Беҳрӯз, медонен ша? Вай додарош Ҳасану Ҳусейн ном дорану. Ака Исмоил, салом айнои бачаҳои советский. Муртазо ака, омада бинша. Айнои бачаҳои советский слов, зинда бошӣ. Ба пеш, ба пеш, 64, ба пеш. Исмоил, брат, шери нари, зинда бошӣ, бародарҷон. Ака, аз метро Сеной меом, ошисозай, ошмон гизала ошай не, ки дер карӣ буд шуд. Пагаҳ, бародар, пагаҳ ай саати 10 гирмид кун то бегара, пага гирмид кун, успеть кун. Ба пеш, брат, ба пеш. Инҷа чизе шудааст, инҷа эфир рафтааст, инҷа чақчақ рафтааст. Марьям, ҳаминҷа я Марьяма кофтесян, Марьям ту набошӣ, Марьям? Не, Исмоилҷон, муносибати хуба, хуб мегӯянд. Салом, акай Исмоил. Во али Исмоил. Идбек куҷода? Идбека намедонам, Тоҷикистон да Идбек. Саломат боши, Исмоил. Бачаҳои Ёвон, мардуми Ювон, Ювон, зинда боше, мардуми Ёвон. А Ёвон як ҳамкурс дорум, Далер Одинаев, як ҳамкурс дорум, Далер Одинаеву, баъд як ҳамхизмат дорум, Муҳаммад Тайсон мегӯяндша, ай Лесная, ай Лесное. Ва як ҷураи беҳад хуб дорум, акай Зафар, ай Ростов, зинда боши, акай Зафар. Ҳаминҷа даи ҳамин аки Зафара эфир да як добавить мекардем, е гап метияда ака сарта. Салом алейкум, брат, биё, ака. Чӣ хеле, акаҷон, биё. Меша, алҳамдулилло. О, но но она шлоп э чи ҷойнамоз на, ҷои намозхона, он пардара дидӣ, просто ки. Исм Юсуфҷон, амо акара бин, чой поша биёр. Исмоил, бачаҳои Ёвон, ака, сарта кал намекунӣ, ака. Ҷойнамоз электрони детский дорум. Исмоил, дар хизмат чӣ хеле хизмат кардагӣ, ина ҳамхизматҳо медонанд. Ман чӣ хеле хизмат кардагим, ҳамхизматҳо медонанд. Ман ҳозир иҷа таъриф кунам, э, гӯ, ман хеле хизмат кардам, хеле хизмат кардам, ба гуфтию гапо ки хуб нестай. Мана ҳамхизматон пускай гав занам, ки ман чӣ хеле хизмат кардагим, хуб хизмат кардагим ё бад, ҳамхизматҳо медонанд. Я одам несонда чо кади, кали маймун отат, кали маймун, фаҳмидӣ? Отата кал маймун отат. Ту кӣ, брат? Ман Исмоил. Шодибек, сози, бародар Исмоил, сози? Алҳамдулилла, ака Исмоил, айноми бачаҳои Ёвон. Зинда бошӣ, мардуми Ёвон. Салом алейкум, салом, айноми шербачаҳои Норак. Оҳ, мардуми Норак, зинда бошед. Норак, ай Норак Худоёр, я Исмоилов Худоёр, я ҳамкурс дорам ай Норак. Худованд нигаҳбон, бо пеш насиб мерем. Биёен, ҳатман биёен. Исмоил, гап нест, брат, раҳмат, зинда бошӣ. Исмоил Идибек куҷодай? Тоҷикистон дай. Салом аз номи бачаҳои Зарафшон. Мардуми Зарафшон, зинда бошед. Зарафшон да хони акамай, ба худам аймон кӯдаким да ҳамун Зарафшон калон шудагим. Кӯчи Зафар да, ҳози Зафар шуда, вақт Гормания мегуфтанд. Шавози бо номша гирифтем, Зафар мундиям. Рай поиз, ай канал боло, таги тепа. Мана мардуми уҷа ҳамаш мешиносанд қариб. Ман кӯдаким да ҳамунҷа калон шудагим қариб. Уҷа хони холаму хештаворо ҳама да ҳамунҷа, ман ҳамунҷа бисёр мерафтам. Як бор телмониҳо салом бугӯ. Зинда боше мардуми Телмон. Ошпаз дар кор нест, ака? Не, дар кор нест ошпаз. Салом алейкум, айноми бачаҳои Кӯйбеш. Мардуми Кӯйбеш, зинда бошед. Ассалому алейкум, салом ба пеш, ба пеш бачаҳои московский. Зинда боше мардуми Ҳамадонӣ. Ака, мешиноси мара? Мешиносум, манам айлесиноем. Ана Муҳаммад ҳамхизмати мана. Ана ман чӣ хел хизмат кардагим, ана Муҳаммад медонам. Оша хӯрдӣ? Не, ирӯз ош нахӯрдам, баро. Ака, ман мухлиси хидмай ҳамаи билоён. Зинда бошем. Сози хурмо ноистай, хурмо худат. Исмоил, дар хизмат чӣ хел хизмат кардагӣ? Исмоил, чӣ хел, брат, меша? Алҳамдулилло, раҳмат. 2 рӯз шуд, хушрӯ нахӯрдам. Ай худо бухор, худо бухор. Биёем, бародаро. Нағзи, сози? Ина фасла, хуш омадед. Ман фатир. Қуртоб гӯшт дорем, Муртазо, гӯшти қуртоб бегӯшта, якаҷон, бегӯшт наша. Дута қуртоби бегӯшт, тамом. Як чойи кабудам шуд. 2 рӯз шуд, хушрӯ нахӯрдам, нависонда. Э, гап нест. Бачаҳои Дӯстӣ, зинда бошед. Кали ошхӯр нависта. Исмоил, чӣ хел, брат, меша? Алҳамдулилла. Салом аз номи бачаҳои Шуробод. Оҳ, Шуробод, зинда бошед. Салом, ака, сози, брат? Лаби об, деҳаи Лаби об, ай Ваҳдат, ай станса, ай пушти чойхона. Мардуми пушти чойхона, зинда бошед. Акай, ай ҳамун пушти чойхона ман як ҳамхизмат дорум, дембелмон буд, дембел не, дедомон буд, дедомон буд, Бахтиёр Расулов, фамилияш Расуловай, номаш Бахтиёр, бачаи худораҳматӣ Абдусалом. Ана вай ҳамхизмати манай. Ваҳдат Сити нависондагӣ. Ана мо одама пурс, ман чӣ хел хизмат кардагим, ана мо одам нақл мекунад. Ман рафтам ва ё яксола будам, мо молодой будем. Зинда бошӣ, ака, ман мухлиси худам, ба худо, гап нест. Зинда бошӣ, хурм. Ҳамхизмат дорӣ? Дорум, дорум. Салом алейкум, ай Рӯдаки, Ленский. Зинда бошӣ, ай Ленский, Рӯдаки, ай шаҳри Туз. Мардуми шаҳри Туз, зинда бошед. Ана ман ай Рӯдаки, Ленский нависондӣ, ай Рӯдаки, Ленский, части 26 бистай кури совхоз, школаи прапорщикон. Ман 3 моҳ дар ҳамонҷо хизмат кардагим, школаи прапорщик, сержанти школаи прапорщико будам. Ман дар куҷои Зарафшон? Ман дар кӯчаи Зафар, гуфтам ку, Горбания, айра боло, рӯ парӯи бозорча, бари қавристон, мачити байни ду қавристон да як мачитай ку, лави раи поезда, медонӣ? Ана муҷа да. Мана мардуми ҳамуҷа аз ёд медонанд ҳамаш қариб. Бачаҳои Охтоқ, зинда бошед. Ҳамсоя қишлоқ, чӣ хеле? Аҳмадҷон, салом алейкум, саломат бош. Салом, салом шумо, Башир Бахтиёр, саломат бошед. Салом айноми бачаҳои шаҳри Ҳисор. Мардуми Ҳисор, зинда бошед. Аз Бураген застава. Бураген заставаш куҷое? Хоб, чӣ тури? Айдои мардуми Сорво, дараи Ромид. О, анамо одам, анамо авлодошон ай Сорвоан, анамо кира акай Бахтиёро. Вай ҳамхизмат на. Вай дедомон, ай дедомон буд. Мемури салом алейк гирифтесам, аялав салом алейк гирифтесам. Ту ки ака? Ман Исмоил. Тоқича дилона чинӣ рафтагӣ Исмоил. Бале, бале. Салом аз он бачаҳои Панҷакен, мардуми Панҷакен зинда бош. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Меҳмон дорӣ? О, меҳмон дорам. Бале, бале, меҳмон дорум дар салом. Исмоил гап нест, брат, саломат Исмоил, чӣ хел брат, ҳамсоя қишлоқ зинда бошӣ. Ман Аҳмадҷон кӣ боша? Исмоил як бор биханд. Исмоил қуртоби кулобӣ дорем, қуртоби кулобӣ. Халдаи худам да худам халда гире. Ман эй хизмата кал шудӣ. О, қуртоби тоҷикӣ аст. Фаррух ай куҷои 64? Ай тарафи поёни телефонбозор, доми якум, инами лави раҳ дай хонашон, якум подъеза. Короче, ин телефонбозор буд меша ай сини. Алло. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ай куҷо ба куҷо? Ай куҷо ба куҷо мегум ака? Салом алейкум. Омадӣ апа? Пулут наличие? Расул гӯям, перевод кунем. Дори перевод? Ҳозир ака ҳамина бе апа ҳаминҷо омадагия билетгирӣ аввал қитига ҳозир. Ҳозир. Ҳозир ина ина ина. Пулут наличие гуфтӣ? Охай ака чизе ҳаст, ҳавая гуфтум охи вай самолёт рӯз Расулҷон ай отам нест охи самолёт ай чанд аст ба худо ҳама варианти арзон ша гуфтум ша. Бача як саат кофтум билета гуфтум ша. Чанд қай ки буд гуфтум ша. Ҳозир бо мебинам. Э, Расул вай чизе ҳаст, ҳавая гуфтум охи фарқ ҳама барои ман як охи. Хеле ман через карда наметавонам ба худо. Ҳама барои ман як, ман хеле феъл надорам. Ҳеҷ намеша кунам. Ман қатъи через бозӣ карда намешавад. Гузаштум охи. Гузаштум арзон кардам бо чӣ. Расул равай паси кори шав ҷон тагарам. Равай паси кори шав. Э даф шав инҷа дар прямой эфирам сахира дако бисёр даҳана. Алло. Оли бес ака мехед Санкт-Петербург Душанбе кадом числа гуфтӣ? Рӯзи якшанбе чандуми шака? Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Овоз набудай, на ман овоз аҳамият додам. Хоб, киҷо буд, апа? Фарғона, а? Ферғона. Дута одами калон буда, якта средний, а? Чорум буда, э, ҳафтум буда, ҳафтум. Биёр паспортото, паспортуро. Соатҳои 12:55 мепара, 12:55 мепара, регистрацияш соатҳои 10:55 да. Ҳозир, бародаро, ман медурам эфир, майли, ё ки ҳамихе чақчақ каран гире, ман звука як минут мекушем, кори ҳамаи апара буд кунем, бо иншоалло чақчақ мекунем. Чӣ гуфтӣ? Пулут наличие, апа, ё ки картада? Ҳамаш наличие. Аллоҳ ёру мададгортон, бародаро. Як одам билетхарӣ омадагиай, ина паспортошо овардай. Ман билети ҳамин апара менависонам, иншоалло вақт шава эфир мекунем, нашава, бо пага суҳбат мекунем. Чӣ гуфтем? Аллоҳ нигаҳбонтон. Аз ман бачаҳои Фархор, мардуми Фархор, зинда бошен. Кори ҳамин апашкара буд кунем, бо иншоалло медурам эфирда суҳбат мекунем.